Ва салом, мухлисони канали Насриддин Нуриддин. Салом, паёми ман барои шумо. Ман барои чӣ ман гап мезанам, ки ҳам якду қиссаҳои аҷоибу ғароиб аз сари мо гузашт ва мехоҳам шумода нақл кунам. Як рӯз як бародармо оши наҳор дошт. Ба мана гуфт, ки ҳамун фалон ҷо, ҳамун адрес дод, як тарабхона да. Гуфт, оши наҳора ҳар албатта би оши наҳор да, агар наби, хафа мешав. Хай, ба манам ҳамун рӯз як моҳ пеш гуфт, як моҳ пеш гуфт. Ҳар моҳ чанд яктаба телефон мекард, айхуд аёд набаромада ҳамун оши наҳори мо, маъракаи. Не, не, ман ёдам ҳаст, фалон, фалон, фалон шуд. Қабул, қабул. Хаба, ҳамун рӯз расид, рӯзи шанбе буд, ҳамун рӯз истироҳатӣ. Баъд яке дар калам зад, ки э, оши наҳори ҳамун бародар гуфтаги, як бор рафтан дар кора тӯй дошта. Баъд, бародарони азиз, манам хай саҳар ами 8 тода оши наҳор, манам соати 9 барафтам. Ман 8 саҳари бадай бу ҳамин ҷои ҷонода, ҷои ҳамун ошам ширинишай, ҷои ширини ош ҳамин 9, соати 9-ай, ҷои сағал пағал, ҳамун гӯшт пӯст. Баъд рафте ҳамун ҷои гуфтагиша, дар ҳамун адрес гуфтагиша, ҳамун тарабхонада медурам, одамо иштагиам, ҳам пиёравӣ карда, ҳам иштагӣ. Ман нигоҳ мекунам, камтар ман қасод ҳаме наметиҳам, биёрави таги дил акрада ҳамта мекунам, ҳайрон ҳайрон нигоҳ мекунам, ки як ҷо омада боша. Ҳами ба таги дил ҳайрон мемонам, ки ич кишо оши наҳор ҳам хӯрда рафтаиста. Я мана ҳамин чи гап мезанам, баъзи қош қавоқ карда нигоҳ мекунам. Ман ҳайрон шудам. Ман хакам бародаре, ки моро даъват, ман ҳавай бинум, боз дилат бақоат мешавад, ки мо даъватем. Охи, иқам мебинам, ҳамон бародар нест. Ҳамон бародар, бародар буд, нест. Дӯстони ман боше. Ба ман хай рафтам, штем сари миза, нигоҳ дорам, ки ягон касе намебинам. Дар ягон авлоди ҳамон бародаро туграм, ягон касе мебинам. Ҳай, бисони оша мебинам, ҳами дил нохам хади оша талқи оша та пеши ман монда. Усто мусиқӣ навохта издан. Ман ҳуш ҳава гӯш кардам, мусиқӣ гӯш кардам, оша били. Хай, гурусна будам, ки оши наҳор, хай, оша хӯрда издаму ҳами одамо баъзеш мепесонам қоши қавоқ. Манам сарма хам кардам, оша задам, шикама сер кардам, шикама сер кардам. Баъд гуфтам, ки аги берун буромадам, як явра, як явра ҳамун ҳамун шиносо, ҳамун соҳиби туя мебинам. Охи, бо дар бини қайсо, ки як ҳунарманди, ҳар шумо мешиноси, одама ношада мегӯ, ки баъд ман ин ҳунарманд ҳамкасби сини ман нигоҳ карда, гуфт: «А, Насриддин, ҳама нас коро нас тез». Ман гуфтам: «Ҳа, шукр, ҳама нас тез, ҳама нас тез». Бо нигоҳ дора ора, ҳама нас тез. Медони, Насриддин, чӣ қисса карда истода ҳамро ҳама одамо? Ман нигоҳ дорам, инҷа нигоҳ дорам, кара ҳамун соҳиби туя ман мебинам, намебинам. Охи, чӣ гап шид? Ягон тай ҳаво нестам, росто иштаги. Баъд Насриддин амин мегӯяд, ки зан чароғи хона аст. Ҳам чӣ қадр бисёр боша, ҳамун равшан мешавада, ҳамун хона равшантар мешавад. Ман гуфтам: «Ҳа, дуруст, равшан мешаву, лекин равшани бисёр одама кур мекунад». Ки дигаро хандид. Бо нигоҳ кардам, ки ягон кас нест, ай ҳамун шиносо, соҳиби ту дарак надора. Бо оз так ҳамта бурумадам. Ман ҳамкорам, ҳамкарам, оз так бурумадам. Ҳамин тараф воима карда, ки ҳар ман маро мешиносам. Нигоҳ мекардам, қавоқо, баъд нигоҳ, нигоҳ, сарма хам кардам, бурумадам, ай ту рафтам. Рафтам, омадам, соатҳои 10 буд, ай тӯйхона, тарабхона омадам, қараби хона омадам, қишлоқ омадам, ки телефон шуд. Ҳамун соҳиби тӯй, ҳамун бародаре, ки моро даъват карда, ки телефон кард, гуфт: «Э, бача, куҷо шидӣ охи? Озира соат 10 шид, ош қариб тамом шуд, намебиёӣ?» Омад, ман саҳар рафтам, оша хӯрдам дар унҷа. Чӣ хел ман дар тӯи шумо хутон яута шумо набудед? Чӣ хел мо дар ҳамин ҷо ай саҳар ҳамин то интизор шудем, ту намебиёӣ? Кай меби нашид, ба телефон кардам, тез биёин, ош ой, ош дига монда, барои тура мемонем оша. Э, ман мо ош хӯрдам дар тӯи шумо, куҷо рафтем? Ман дуюм қабат буромадам, ҳамонҷо ош хӯрдам ва тӯи шумо набуда. Иқа ханди, ханди, гуфт: «Ту тӯи дигар одам рафтӣ, мо дар ҳамун бино ай тарафи дасти рост якум қабате тӯи мо буд, унҷа ду тӯй буд». Э, ана ман гуфтам, ки ман дига намерам, як бор оши наҳор мерам. Ту шикам серо, мо куҷо мерем? Куҷо? Ман як бор оши наҳор мерам, ман намерам. Лекин ман як чиз нақс фаҳмидум. Гуфт, ки оши ба қавоқа меширад.